дар соли 2024 ин макони баргузоршавии чандин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ аз қабили душанбе гранд слам 2024 оид ба ҷудо, чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни ҷавонон, чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ва ҳаминак баргузоршавии чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон ба нақша гирифта шудааст ки шурӯъ аз имрӯз дар ин ҷо рақобатҳо миёни собиқадорони самбо баргузор мешавад ва мусобиқа давоми 3 рӯз идома меёбад. мо пайгири нерӯсанҷиҳо мешавем ва аз рафти рақобатҳои самбочиёни тоҷик шуморо бохабар мегардонем. шурӯъ аз имрӯз 25 то 27 октябр дар ин ҷо чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни устодон ва собиқадорон баргузор мешавад. имрӯз рӯзи аввали мусобиқа аст ки рақобатҳо оғоз гардид ва барои ба даст овардани маҷмӯи медалҳо зиёда аз 500 варзишгар аз ҷумла зиёда аз 130 варзишгар аз тоҷикистон барои маҷмӯи медалҳо миёни ҳам мубориза мебаранд. барои варзишгарони тоҷик мо бурдборӣ таманно дорем ва пайгири нерӯсанҷиҳои онҳо мешавем. мусобиқаи самбои ҷаҳон оид ба ветеранҳо имрӯз рӯзи якум мебошад. дар имрӯз солҳои аз 70 боло баромад карда истоданд. хеле шумо мушоҳида карда истодем ки кӯшиш карда истоданд, рақобат гирифта истоданд. як боиси фахр аст ки дар ҳамин синни сол омада вазни худро туғри карданд, ҳаррӯзо тайёрӣ диданд. инам мегӯем бисёр аст ба ҷавонон як намуна аст. барои ҳамин хеле шумо мушоҳида карда истодааст, мусобиқа гузашта истодааст. қариб як моҳ мешавад ки федератсияи самборо ба дӯш гирифтаем. камтар вақт лозим буд. бо тайёрӣ мумкин аз ин дам хубтару нақстар мекардем. чемпионати ҷаҳонам бо нақстар мегузарондем. дар оянда мо кӯшиш мекунем ки мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, мусобиқаҳои байналмилалӣ ва дигар мусобиқаҳо дар сатҳи баланд гузаронем. барои он ки тоҷикистонам рушди варзиш рафта истодааст. монанди мусобиқаҳои зудо, бокс дар сатҳи олӣ мегузаронам. мо ҳам кӯшиш мекунем ки ҳамин самборо ҳам дар сатҳи олӣ гузаронем. мусобиқаро хело ҳамо рости баъд аз мусобиқаи ҷоми авроосиё ки оид ба намуди самбои моҳориваӣ баргузор гардид ва баъд аз он мо омодагӣ ба ин чемпионати ҷаҳон байни собиқадорон устодон баргузор карда истодаем. албатта ин намуди фиас меган самбо, федератсияи самбо, раиси федератсияи самбои ҷумҳурии тоҷикистон зуҳуршоҳ нурмуҳаммадзода ба уҳда гирифтааст ин мусобиқа чорабиниро ва чихеле ки шумо мебинед имрӯз дар сатҳи олӣ баргузор гашта истодааст. ин хаймо шукронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии муҳтарам эмомалӣ раҳмон мегӯем ки ва барои мардуми мо, барои ҳар як федератсия, барои ҷавонон ин қадар шароитҳои хуб омода кард. имрӯз мо аллакай дар давлати худамон ин қадар зиёда аз 560 меҳмонро ҷо карда истодаем ва бар шароит карда истодаем барои гузарондани ин хеле мусобиқа.
ин мусобиқа ки таҳти сарпарастии федератсияи байналмилалии самбо фиас ба роҳ монда шудааст, варзишгарони собиқадорро аз сартосари ҷаҳон ба ҳам овард. ин чемпионат як қисми барномаи солонаи фиас барои рушди самбо мебошад ва ба варзишгарони калонсол имконияти рақобат дар сатҳи ҷаҳонӣ медиҳад. дар ин мусобиқа намояндагони кишварҳои гуногун дар самбои варзишӣ ширкат варзида дар сину солҳои гуногун қувваозмоӣ намуданд. нерӯсанҷиҳо миёни паҳлавонони аз 35 сола боло аз рӯи 7 сину сол сурат гирифт. барои ташкили мусобиқа тадбирҳои махсус андешида шуда, доварони собиқадори байналмилалӣ низ даъват шуда буданд, ки барои баланд бардоштани сатҳи мусобиқа мусоидат намуд. пеш аз оғози сухонам миннатдории худро ба пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам ҷаноби олӣ мерасонам, ки имрӯз тавонист бо заҳмату машаққати зиёд тавонист тамоми шароити имрӯзаро барои варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон муҳайё карданд, ки имрӯз метавонанд дар ҳар як синну сол обрӯи миллати хешро ҳимоя намоянд. чӣ хеле ки маълум аст, мо дар арафаи баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба самбо байни собиқадорон қарор дорем. ногуфта намонад, ки имрӯз дар таърихи варзиши самбои тоҷик бо ҳарфҳои зарин нависонда мешавад, ки дар муддати пайдошавии самбо то имрӯз чемпионати ҷаҳон байни калонсолон дар ватани азизамон гузашта истода аст. ногуфта намонад, ки дар ин мусобиқа аз тамоми гӯшаву канор тамоми беҳтаринҳо ва тамоми варзишгароне ки муаррифгари миллати давлати хеш буданд, имрӯз дар ин чорабинӣ ширкат варзиданд. имрӯз хушбахтона зиёда аз 70 нафар варзишгари тоҷик бо синни сол нигоҳ накарда дар вазнҳои алоҳида баромад намуда кӯшиш доранд, ки обрӯи миллати хешро нигоҳ доранд. ман боварӣ комил дорам, ки имрӯз варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бори аввал дар ин ҷон ҳаст, онҳо ноумед нашида тамоми кӯшиши ғайратро баҳри он равона сохта ҳастанд, ки миллати тоҷикро, яъне ки парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро дар байни дигар парчамчиҳо ҷилвагар намояд. аз фурсати муносиб истифода буда тамоми собиқадорони ин соҳаи варзишро бо ин идашон, ки дар таърихи варзиш аввалин бор нависонда мешавад, табрику таҳният мегӯям ва таманно мекунам, ки боз ҳам ҷавонон аз рафтору кирдониҳо баҳра бурда дар оянда парчамбардори миллати хеш бошанд. В Душанбе проходит чемпионат мира среди мастеров ветеранов. В этих соревнованиях принимает участие более 350 спортсменов из 14 стран. Я знаю, что последние соревнования в Душанбе проходили по ветеранам 20 лет назад. Ну вот в этот раз ФИАС принял решение о проведении чемпионата мира здесь, в Душанбе. Я уже второй раз в Душанбе. Первый раз я приехал как комиссия, которая должна была просмотреть всю базовую составляющую и возможности проведения этого соревнования. Ну, в принципе, зал прекрасный, и отношение, скажем так, местного эстеблишмента, оно тоже положительно, все идут навстречу. Проблема только в том, что президент Федерации самбо, он только как недавно, месяц, и ему, естественно, сложно было по организации этих соревнований. Но я скажу, что справились, и в дальнейшем уже наработки все знают, и будет все прекрасно проходить. Так, скажу, по стране, я уже второй раз здесь, и мне очень приятно, и я восхищен чистотой Душанбе и порядком. Город зеленый, красивый, широкий, все проспекты просто чудесные. Я вижу, что он выстраивается, все здания. Каждое здание, оно оригинально по-своему. Особенно вечерний Душанбе, это просто прекрасный, очень красивый город. Тому я всегда с удовольствием буду сюда приезжать и рекомендовать всем своим близким, друзьям, что езжайте, там очень хорошо и вообще прекрасные люди. Я в первый раз в Таджикистане. Меня долгие годы приглашали с советских времен, но так не получалось, поэтому приехали вот именно в 2024 году на чемпионат мира среди ветеранов.
Меня удивило то, что Душанбе очень красивый город, с красивой архитектурой, с хорошими освещениями. Мы ездили вечером, посмотрели, очень красиво, очень хорошо. Что касается наших соревнований, то дворец спорта тоже очень в хорошем состоянии, красивый, все условия есть. Ну и самбисты Таджикистана тоже, они на коврах мира, на чемпионатах мира, первенствах мира показывают хорошую борьбу. И я рад, что вот именно люди показали здесь, ну, лучшие борцы. За многие годы они показали хорошую борьбу. Судьи все международные категории, которые вот от ФИАСа были, они судили хорошо. И я тоже доволен их работой, поэтому все хорошо. инчунин чорабинӣ барои муаррифии фарҳанги тоҷикистон саҳми муҳим гузошт, зеро варзишгарону меҳмонон аз кишварҳои гуногун ба фарҳанг ва таърихи маҳаллии тоҷикистон шинос шуданд. аз ҷумла намояндаи федератсияи байналмилалии самбо ки ҳамчун дувар ба тоҷикистон ташриф оварда буд, душанберо хело зебо дарёфт. Мне очень приятно было попасть на этот чемпионат в роли судьи, приглашенной международной коллегией судей. И я уже второй раз в Таджикистане, был в Турсунзаде на таких же соревнованиях. И у меня огромное впечатление сложилось и с прошлых соревнований, и, конечно, эти соревнования бесподобны своим составом, количеством участников и стран. Я потрясен увиденным в этой поездке, увиденными впечатлениями города. Город преобразился, и я потрясен его архитектурой, фонтанами, природой. Это грандиозно. На чемпионат мира по самбо я второй раз приехал, а до этого занимался дзюдо. По дзюдо я 3 раза боролся на чемпионатах мира по ветеранам. Мне 54 года, буду бороться до 54 лет, в весовой категории до 98 килограмм. Вот решил попробовать здесь свои силы. тоҷикистонро дар рӯзи аввали сабқатҳо устодони барҷаста аз қабили муҳаммадшариф сулаймонов, салам муҳаббатов, зайдулло қурбонов, хайрулло назриев ва чандин нафарони дигар намояндагӣ карданд. ин чеҳраҳои муваффақи самбои тоҷик тавонистанд ки новобаста аз сину сол бо ҳунару маҳорати фавқулода ва таҷрибаи доштаашон дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни устодон собиқадорон ҳунарнамоӣ кунанд. канори мо яке аз устодони бисёр барҷаста муҳаммадшариф сулаймонов нишастааст ки рақобати аввалини худро дар 71-солагӣ дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбо миёни устодон ба пирӯзӣ анҷом дод ва мехоҳем ки назари устодро шунавем ки чӣ гуна буд рақобат ва баъди ин қадар солҳое ки аз майдон дур будед чӣ эҳсосот доштед дар рақобате ки доир шуд? бале, аввалан ин ки мо тамрин камтар кардем, дуюмиш ин ки амин тоҷикистон ба ки шудин гӯштин мо агар нагире дар ин майдони хунуд баъд мегӯянд ки хай айб гӯё мисол дар пеш чашмат омада чемпионати ҷаҳон хай ба ҳамо қадри ҳол гирифтем, лекин хай дигар палавононам теорӣ ҷиддӣ қатъӣ мебиҳанд. мо баъд сини соли мо 65 боло ҳама дар як ҳамин сини сол мегиранд. дар баробари варзишгарони иштирокчӣ боз варзишгарони ҷавону наврас ҳам барои аз наздик пайгир шудани чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни устодон собиқадорон ба тоҷикистон ташриф оварда буданд. ҳамчунин теъдоди мухлисон аз хориҷи кишвар ҳам хело зиёд буд. Мы представляем клуб единоборства «Марина», Москва. Приехали на просмотр чемпионата мира по самбо среди мастеров. Здесь будущие молодежь, которые тоже тренируются по самбо Москвы.
И в дальнейшем, я думаю, тоже будут участвовать на всех чемпионатах мира. Я специально их привез, чтобы они посмотрели, что такое чемпионат мира. И у них появилось это желание в будущем тренироваться и быть на таких крупных мероприятиях. ҳамин тавр дар рӯзи аввали сабқатҳо баъди рақобатҳои муқаддамотӣ маросими кушодашавии чемпионати ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон доир шуд, ки дар маросими кушодашавии мусобиқа муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси федератсияи самбои Тоҷикистон ва намояндаи федератсияи байналмилалии самбо иштирок намуданд. дар рӯзи аввали сабқатҳо аз Тоҷикистон 6 нафар ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа роҳ ёфт, ки аз ин миён 4 нафари онҳо ба гирифтани медали тилло ва унвони чемпиони ҷаҳон оид ба самбо миёни устодон собиқадорон мушарраф гардиданд. дар сину соли аз 65 сола боло муҳаммадшариф сулаймонов дар вазни то 88 килограмм бо шикаст додани рақибон аз Қазоқистон ва Русия ба марҳилаи финалӣ роҳ ёфт. дар финал рақиби сулаймонов паҳлавони дигари тоҷик Балаҷон Шарипов гардид, ки ҳарду барои унвони чемпиони ҷаҳон шудан мубориза бурданд. дар натиҷа муҳаммадшариф сулаймонов тавонист, ки ғолибият ба даст биёраду сазовори медали тилло шавад. من خیلی قید کردم اینجا از دیگر دولت ها همون پهلوان بهتریش میبید اینجا بر اومدن و با همین سینی سال ما در میدان این یک دل و گرده میفوره که در میدان با همین خاطر پهلوانان بهترین اومدن بعد وای از ما جوانترن ما 70 71 72 رفته استیم و یا 65 66 خیلی وای میکند لیکن خیلی با قدری حال ما غلبه کردیم به پهلوان روس هم و پهلوان قزاق هم بعد کوازمایی نهایی با یکی از پهلوانان شاگردی خودم بلاجان شریپov که این آینده خوب دارد و همین پهلوان کوازمایی کردیم خیلی قریب برابر کوازمایی کردیم به یک خالی و خیلی ما جای اول گرفتیم. инчунин дар ин сину сол Зайдулло Қурбонов дар вазни 98 килограмм тавонист, ки бо шикаст додани ҳамаи рақибон ба финал роҳ ёбад. дар марҳилаи ниҳоӣ рақиби ӯ панҷкарата қаҳрамони самбои ҷаҳон Абдисадиқ Халилаев аз Қазоқистон гардид. рақобати ин ҷуфт бисёр диданӣ буд, чунки варзишгари тоҷик тавонист, ки дар баробари ин чеҳраи муваффақ шоиста ҳунарнамоӣ кунад. ҳатто дар назди ҳунару маҳорати паҳлавони тоҷик Халилаеви Қазоқ дигар коре карда натавонисту таслим шуд. ҳамин тавр Зайдулло Қурбонов баъд аз 20 сол дигарбора унвони чемпиони ҷаҳонро миёни собиқадорони гӯштини самбо ба даст овард. бори аввал ин чеҳраи саршиноси гӯштини самбо Зайдулло Қурбонов соли 2004 ба гирифтани медали тилло даст ёфта буд.
чемпиони ҷаҳон дар Тоҷикистон барпо гардид. Мо дар вазни 98 килограмм иштирок карда сазовори медали тило насиб карда гаштем. Бори дуюм аст унвони чемпиони ҷаҳонро ба ҷо мебарам. миёни варзишгарони то 65 сола дар вазни 98 килограмм баъд аз кӯшишҳоу талошҳои паҳлавонон ду намояндаи Тоҷикистон Саламшон Муҳаббатов бо Фарҳод Ризозода ба финал баромаданд. рақобати ин ҷуфт бисёр ҷолибу диданӣ сурат гирифт ва билохира Муҳаббатов тавонист ки пирӯз шаваду бори сеюм чемпиони ҷаҳони самбо миёни собиқадорон гардад. боиси ифтихор барои ман шуд ки дар ватани худамон мо тавонистем ки миллати тоҷика, мардуми тоҷика рӯҳияшна баланд кунем ва битавонистем ки суруди миллии мардуми Тоҷикистон дар инҷо садо дод. дар солҳое ки қабл ҳунарнамоӣ мекардед ва имрӯз ки ҳунарнамоӣ кардед чӣ гуна ҳиссиёт буд баъди ин қадар солҳое ки аз майдон дур будед? бовар кунед ки ман дар ягон марҳила маврид аз варзиш дур нестам. ман ин сеюм бор аст ки чемпиони ҷаҳон мешавам дар самбо, як бор ба дзюдо. миёни варзишгарони то 64 сола Хайрулло Назриев дар вазни ба изофаи 98 килограмм Тоҷикистонро муаррифӣ намуд. паҳлавони тоҷик дар ҳамаи нерӯсанҷиҳои анҷом додааш бо бартарияти комил ғолиб гардида ба финал баромад. дар марҳилаи ниҳоӣ рақиби паҳлавони мо Александр Расказов гардид. дар финал ҳам Хайрулло Назриев бо рақиб ҳеҷ имкониятеро ба миён нагузошт ва қабл аз анҷоми вақти қувваозмоӣ ғолибияти софро ба даст овард ва унвони чемпиони ҷаҳонро миёни собиқадорони самбо дар соли 2024 соҳиб шуд. البته پیش از همه همه مردم تاجیکستان رو با این عید ورزش که در تاجیکستان من ایستادن دویمین بار میگذارم تبریک میگویم و گفتنی هستم که در وقتی که در خانه پهلوانی میکنی هنر میکنی هم یعنی که هم دیوارهای خانه یارده میکنن هم بسیار مشکل است برای غلبه کردن در وخوری فینالی. در وخوری فینالی با من سابق چمپیون اتحاد شوروی چمپیون جهان ولادیمیر راسکازوف باری سوم است که قوه‌آزمایی میکنیم و حساب ما در دوره شوروی با اون میباختیم که اون چمپیون جهان در دوره شوروی و چمپیون سابق اتحاد شوروی بود و امروز باری دوم است که من غلبه میکنم با ولادیمیر راسکازوف و در وطن خود و
البته خرسندی ما به حد کامل است. дар баробари 4 медали тилло дар рӯзи аввал варзишгарони тоҷик боз тавонистанд ки ба гирифтани 4 нишони нуқра ва 9 нишони биринҷӣ муваффақ шаванд. дар маҷмӯъ рӯзи аввал барои самбочиёни мо бисёр хотирмон пушти сар шуд. аввало раҳмат ба ҷаноби олӣ ки чунин фазоро барои мо ташкил намудааст. бисёр хуб, толорам хуб ки тамоми 15 давлати дунё дар инҷа иштирок карданд ва ин толори моро ҳам муаррифӣ шуд дар тамоми ҷаҳон. шукронаи ана истиқлолият, шукронаи ваҳдат, шукронаи пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат мекунем ки барои мо мусафедҳо ин қадар сарҷамию ин қадар баландиҳо оварда мо дар инҷа мусобиқа мекунем. мо ина чандин қариб ки 40 сол буд ки мо якдигара надида будем. мо 40-50 сол пеш як ҷавонида машқ мекардем. ина имрӯз ба ҳам ҷамъ шидем, ба якдигар ошноӣ кардему мубориза бурдему. мисол дар гилеми соли чемпионати ҷаҳони соли 24 мусобиқа гузарондем дар инҷо. бисёр миннатдори худро баён мекунам.